тай байрак ҳам гузаштем, гуфтум то нишон додам. салому алайкум, рӯзи ҳамакитон бахайр боша. умедворам ки хубу тансиҳат ҳастен. инҷа шаҳри ҷидда ҳастем, яке аз шаҳрҳои мамлакати Саудии Арабӣ. якаме дар бораи ҷидда маълумот бояд бутем. ҷидда ҳудудан аз Макка 80-90 километр дуртар аст. яъне тамоми касоне ки ҳаҷи умра ё ки ҳаҷи фарзӣ мераванд дар аэропорти ҷидда мефуроянд. пас барои шахсоне ки таксӣ кор мекунанд бисёр фурсати хуб аст ки омада дар инҷа таксӣ кор кунанд, чунки яке аз сершумортарин ҷое ҳаст ки тамоми мардум ё ин ки мусалмонони ҷаҳон ба қасди зиёрати хонаи худо мераванд. роҳҳои даромад ба мамлакати арабии саудӣ. роҳҳои даромадаш аз тариқи виза ҳаст. визаи 3 моҳа ҳаст ки як бор даромада то ҳудуди 90 рӯза истода метавонӣ ва бояд бибурой. вақте ки ҳам биромадӣ ин визаи доштагид аллакай дигар месӯзад, хо фарқ надора 1 рӯз меистӣ, хо 10 рӯз меистӣ, яъне як борда медроӣ. визаи умра гуфта талаб мекунин аз тамоми ҷойҳое ки визаи умра тақдим мекунанд. баъдаш ҳаст визае ки солонаи сиёҳӣ меганаш. ин визаи сайёҳиш ҳудуди 1 сол муҳлат дорад, вале ин ҳам дар ҳар як даромаде ки дар мамлакати Саудия Арабӣ дорин бояд на камтар аз 90 рӯз истодаантон боша. яъне 90 рӯз вақти кофӣ аст ки 3 моҳ ям меброӣ бо дуюм бора медроӣ. ин танҳо шаҳраки ҷидда аст ки ин хел манзараҳои хубу дилкушо дорад ва инчунин ҳаст мантиқаи Риёз, дигар ҷое ки алон тамоми сайёҳон ба ғайри мусалмонҳо дигар мамлакатҳо, дигар давлатҳо қасди дидан аз ин мамлакати арабӣ мекунанд. ва инчунин шаҳри Мадина аст ки шаҳри паёмбари акрам ки беҳад зебо аст. уҷа ҳам хулоса ин кишвар манотиқе дорад ки ҳам барои сайёҳон, касоне ки турист бар ин омада дар инҷо дам мегиранд, ва инчунин ҳаст ҷойҳои ибодатгоҳҳое ки тамоми мусалмонони ҷаҳон қасди зиёратро дорад. пас ин давлатро метавонем гуфт, ин мамлакатро метавонем гуфт ки мамлакати серодам ҳаст ва дар ҳар ҷое ки одами хориҷӣ ё бисёр бошад, пас унҷа фурсатҳои корӣ бештар пайдо мешавад. барои касое ки бихоҳанд дар инҷа иқомати доим бигиранд, яъне ҳар 3 моҳ баъд набароянд, бояд ки кафолати шахси саудия ки дароянд, яъне як шахсе ки ҷинсияи саудӣ дорад уҳдадор кунад ки ҳама солае ки ҳаст таҳти кафолати ӯ ҳастед ва ӯ аз шумо нигоҳбинӣ мекунад. ба ибораи дигаре, яъне тамоми масъулиятҳо ва уҳдадориҳои шуморо ин шахси кафилшуда ба дӯш мегирад ва ҳукумат барои ин шахсе ки кафил мешавад маблағи муайяни налог ё ин ки ҳамон андоз мебандаш. ва ту лозим аст ки ҳар моҳе ё ки ҳар соле барои ин шахси саудиягӣ маблағи муайяне пардохт кунӣ. ин маблағро худтон тавофуқ мекунем байнтон ки чӣ гуна ва чӣ миқдор месупоред. фурсатҳои кориш бисёр ҳаст. аз он ҷо ки мо тоҷикҳо ҳастем, метавонем ки ба забони русӣ ки аксари мардуми Ӯзбекистону Қирғизистону дигар ҳамин Осиёи миёна аз ин ҷоҳо дидан мекунанд, пас фурсатҳои корӣ бештар пайдо мешавад барои хусусан тоҷикҳо. бисёртар ҳинду, бангладешу покистониҳо дар инҷа кору фаъолият мекунанд, вале ададҳои инҳо ҳам ба андозае ҳаст ки кор барои ё ҳам бираса ва адади мардуми осиё нимае ки мераванд онҳо ҳам бештар ҳаст ки кор барои дигар мардум ҳам бираса. забоне ки инҷа суҳбат мекунанд забони арабӣ аст. баъзан вақт дар баъзе ҷоҳо англисӣ ба кор меравад ва фурсатҳои корие ки нашр мекунем, эълон мекунем, иншоаллоҳ ҳамагӣ чӣ дар шаҳри Дубай боша ва чӣ дар мамлакати арабӣ ба шумо дар видеоҳои оянда мефаҳмонам. орзуи комёбӣ ва саодати дунё ва охирата барои ҳаматон хоҳонам. зиндаву саломат бошед.